ООО Lightway компания чиста барои шумо муҳоҷиро халқи тоҷик як ширкати калон ки дар Федератсияи Россия шаҳри Красноярский край чиста барои шумо як бародари мо дар ин фирма тасмим гирифтае ки ҳама муҳоҷирои тоҷика бародарои ки тоҷика чи дар Тоҷикистонан чи дар Федератсияи Россиян ҷамъ биёраву кор ба дараҷаи олиш ҷои хоб хурду хуроб марҳамат дар ин рақамҳо занг занед чиста барои шумо ҳамчун дастгирӣ ҳамчун хайрхоҳона ҳамин бародар ба шумо мехоҳад ки кӯмак кунад ва ногуфтанамонад ки барои ҷамъ шудани халқи тоҷик барои хурсандии шербачаҳои тоҷик ки дар ғарибӣ ҳастанд як бозии бурднокай чиста барои шумо ин бозии бурднок ма гуфта ира дар назар дорам ки мисол 100 кас ҷамъ мешем пул ҷамъ мекунем як бародар бурд мекунад барои ҳамин қад бозии бурднокай касое ки хоҳиш доранд марҳамат анами рақамҳода занг бизананд анами рақамҳо ватсап дорад маълумоти пуррара дастрас кунанд дар ин бозии бурдноки мо 3150 дона билет ва ногуфта намонад ки дар конвертҳои мо 30 дона ҳазорсомонаи тоҷикӣ аст ва 50,000 рубла 3 дона 100,000 рубла 2 дона 100 дона 5,000 рубла ва 50 дона 10,000 рубла ҳаст ва ногуфта намонад ки касе ки аз ҳама билет зиёд мехарад $1,000 амрикоӣ ба ӯ тӯҳфа карда мешавад касе ки дар ҷои дуюм мешавад дуюм одам билет яъне бисёр мехарад $500 амрикоӣ тӯҳфа карда мешавад ва касе ки 10 дона билет мехарад 1 дона билет тӯҳфа карда мешавад шитобед то дер намонед ҳаракат кунед ки то соли нав соҳиби автомобил шавед аллакай бозии мо рафта истодааст марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занеду иштирок намоед ва дар ин бозии бурдноки мо автомобилҳо $1,500 рубл аст шитобед то дер намонед соҳиби шоҳҷоиза шавед мо метавонед ин бозии бурднокро аз сомонаи сомон TJ24 тамошо кунед ки соҳиби шоҳҷоиза мешавад